ҷавонони вилояти Суғд дар як соли охир 1324 адад ҷиноят содир карданд. Ин рақам нисбат ба ҳамин даври соли гузашта 57 ҳолат кам мебошад. Ҷиноятсодиркунии ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Панҷакент, Кунибодон ва Гулистон ташвишовар боқӣ мемонад. Дар ин бора муовини сардори раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд Замира Мансурова ҳангоми нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. дар натиҷаи корҳои анҷомдодашуда дар давоми соли 2020 нишондиҳандаҳои муҳими омури соҳаи кор бо ҷавонон рӯй ба беҳбудӣ ниҳода, шумораи ҷиноятҳои содиршуда, шумораи ҷавонони ҷиноят содир намуда, шумораи ҷавонони бекор, гирифторони бемориҳои вируси норасоии масъулияти одам нашъанандӣ ва бекоршавии акти никоҳ нисбат ба соли 2019 кам гардидааст. давоми соли 2020 аз ҷониби ҷавонони вилоят 1280 адад ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба соли 2019 73 адад кам мебошад. худкушӣ ва сӯи қасд ба ҷони худ бошад аз ҷониби ҷавонон давоми соли 2020 69 ҳолат буда, нисбати соли 2019 17 ҳолат кам мебошад. гирифторони бемориҳои вируси норасоии масъулияти одам аз ҳисоби ҷавонон дар давраи ҳисоботӣ 30 ҳолат буда, нисбат ба соли 2019 33 ҳолат кам гардидааст. вазъи нашъанандӣ байни ҷавонон дар вилоят нисбати соли 2019 ду ҳолат кам гардидааст. ҷинояти содиркардаи ҷавонон асосан ин қаллобӣ, дуздӣ, авбошӣ ва дар баъзе ҳолатҳо ҷавонон ҳатто даст ба одамкушӣ заданд. вале новаста аз ин ҳолатҳо шумораи ҷиноятсодиркунии ҷавонон рӯй ба камшавӣ ниҳодааст. дар давраи ҳисоботӣ, яъне давоми 12 моҳи охир, беш аз 2000 нафар ҷавонони бекор соҳиби ҷойи корӣ гардиданд. онҳо тариқи ярмаркаҳои холии ҷойи корӣ аз рӯи касб ва машғулият ба вазифаҳои холӣ соҳиб гардиданд. ҳарчанд ки дар ин ярмаркаҳо зиёда аз 21 000 нафар ширкат варзиданд. оид ба то кадом андоза ба шоҳ фаро гирифта шудани ҷавононро қайд кардани ҳастам, ки имрӯз дар вилоят 3 маркази ҷавонон амал мекунад дар шаҳрҳои Хуҷанд, Исфара ва Булгуҷон ва Фурӯғ, ки дар назди ҳар як ин марказҳои ҷавонон маҳфилҳои касбомӯзӣ таъсис дода шудааст ва он ҳамасола ҷавононро фаро мегирад, ба онҳо касб меомӯзад ва онҳоро соҳибкасб менамояд. аз ҷумла дар назди худи раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилояти Суғд дар марҳилаҳои муайян дар доираи барномаи рушди иҷтимоии ҷавонон курсҳои омӯзиши касбҳои ҳунармандӣ ва забономӯзӣ таъсис дода мешавад. дар ин курсҳо ҷавонон то андозае аз ин ё он касб бархурдор мешаванд ва аз забономӯзӣ низ бархурдор мешаванд, ки дар оянда барои пайдо намудани ҷойи кори муносиб барои онҳо бисёр мусоидати хуб менамояд. нишасти хабарии раёси ҷавонон ва варзиш дар ҳамҷоягӣ бо раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баргузор гардид. хуршеда хоҷазода, сардори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомот, аз фаъолияти яксолаи худ ба хабарнигорон иттилоъ дод. вай афзуд, ки давоми соли 2020 шумораи даст ба ҷиноят задани занон 636 ададро ташкил медиҳад, ки ин дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2019 231 ҳолат кам мебошад. барои пешгирӣ аз фоҳишагарии занон мақомот чораҳои ҷиддӣ меандешад, вале новобаста ба ин вазъ ҳанӯз нигаронкунанда боқӣ мемонад. Фати он заноне ки мухтасифон шану шарафи пеш омаздани тоҷикро имрӯз баҳс мезанад, яъни ин бо фоҳишгарӣ, бо одобу ахлоқе ки барои зан муносиб нест, имрӯз онҳо даст мезананд. мо имрӯз тасмим гирифтем ки рейдҳои муштаракро дар соли сипари гашта, албатта ин рейдҳои муштарак рейдҳо буданд аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, лекин имрӯз мо як нақша бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баро омодем ки рейдҳои муштарак, яъни дар навбати худ дар ҳолати муайян кардани аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи бо чунин занону бо чунин ҷавондухтарон дар аловидагӣ будани корҳои инфиродӣ аз ҷониби шӯъба бахшҳои кор бо занон ва оила ва албатта ба роҳи дуруст, ба роҳи дурусти ҳаёти тарзи солим ҳидоят кардани занон бошад. анамин нақша имрӯз дар аллакай мо тасмим гирифтем. ман хато намекунам, он аллакай аз моҳи январ бароҳ монда шудааст. ин на танҳо дар
маркази вилоят, на танҳо дар шаҳри хуҷанд, балки дар тамоми шаҳру навои вилоят. Бештар мо ҳозир самти равона кардем. Имрӯз ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ низ муроҷиат кард. Маркази шаҳри хуҷанд дар мавзеи панҷшанбе. Ман худам шахсан, чӣ ки худатон нағз огаҳӣ додтон, дар фаъолияте дар шаҳри хуҷанд доштам. Ман анамин дар мавзеи панҷшанбе бо ҳар як зану ҷавон духтаре ки бо анамин амал даст мезад суҳбатҳои инфиродӣ ва ҳатто баъзе ҳолатҳоро муайян кардам ки мутаассифона аз дигар шаҳру навоҳӣ наздики вилоят ҳам ба он ҷо меомаданд. Мо дар он ҷо ба роҳ мондем ва имсолам ҳозир аллакай рӯйхат дар дасти шаҳру навои вилоят ҳастанд. Дар дигар шӯъбаю бахши корбозон ва оила бо анамон имрӯз корбари қатъ истоде. паст будани шароити иқтисодӣ, гирифторӣ ба хушонат, паст будани маърифати ҳуқуқию шаҳрвандӣ, бекорӣ, сабукфикрӣ, камақлӣ, аз таҳсил дур мондан, ҷудошавии оилаҳо. ин омилҳое мебошад ки занону духтарон даст ба ҷиноят ва ҳатто фоҳишагарӣ мезананд. ин ҳолат боиси нигаронии раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят гардидааст. мо дар соли истифодаи кашта махсус ин машваратро дорӣ намудем ба як ҷое ки раиси вазорати кору дохилият, зеро ки ба ҳамагон, ба нишастагон маълум аст ки яке аз ҳолатҳое ки дар самти яъне бештари фаъолият намудани тамоми шӯъбаи бахшии корбозон ва оила дар шаҳру навои вилоят ин пешгирии ҳодисаҳои номатлуб байни занону ҷавондухтарон мебошад ва мо дар соли истифодаи гузашта моро водор шудем ки як машварати омӯзишӣ бо анамин сохторҳои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқии намоӣ барои пеш аз ҳама муайян намудани сабабҳо, омилҳо ва чораҳои пешгирифтани ин ҳодисаҳои номатлуб бояд ки дар анамин машварати омӯзишӣ ҳалли худро ёфтани он ва дигар роҳандозӣ намудани яъне усулу методҳоро дар он ҷо муайян ва дар оянда истифодабарии фаъолияти худ роҳандозӣ карда шуданд. дар вилояти Суғд давоми соли 2020 18469 адад ақди никоҳ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора 3577 оила вайрон гардидааст. таҳлилҳо нишон медиҳад ки омилҳои асосии вайроншавии оилаҳо ин якдигарнофаҳмӣ, беморӣ доштани яке аз тарафҳо, дахолати волидайн, таҳаммулпазирӣ, хиёнати ҳамсарон, муҳоҷирати меҳнатӣ ба ҳисоб меравад. гузориши Мафнӯшкурова Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилооти хабар.